ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. пешниҳоди шумо мешавад дидори дастаҳои истиқлоли душанбе ва барқчии шаҳри ҳисор аз доираи бозиҳои ба таъхир уфтодаи даври ҳаштуми лигаи олии футболи кишвар ва ёдовар мешавам ки шумо дар пахши мустақим ин бозиро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе тамошо карда истодаед. тавре маълум дастаҳо албатта дар қутбҳои комилан ба ҳам муқобил дар ҷадвали лигаи олӣ қарор доранд ва умуман натиҷаи охир бисёр нигаронкунанда аст барои дастаи ҷавони барқчии шаҳри ҳисор ва имрӯз ҳамзамон онҳо меҳмони дастаи бисёр ботаҷрибаи истиқлоли душанбе мешаванд ки ҳамин ҳоло садрнишини ягонаи ҷадвали мусобиқа аст. ибтидо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста ва муаррифиро аз бозигарони дастаи мизбон оғоз мекунем. дар хати дарвоза рақами 99 муҳриддин ҳасанов, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд рақами 33 иван новоселец, рақами 5 содиқҷон қурбонов, рақами 19 аҳтам назаров, рақами 3 табрез исломов, ним муҳофизатгарон рақами 17 эҳсони паншанбе, рақами 8 денис беганович, рақами 10 алишер ҷалилов капитани даста аст, ҳамчунин ҳамадони камолов рақами 13, рақами 77 ҳамлагар рустам соҳиров ва рақами 63 боз як ҳамлагари дигар манучер ҷалилов мебошанд. сармураббии даста никола лазарович аз кишвари сербистон. ҳайати дастаи барқчии шаҳри ҳисор дар хати дарвоза рақами 27 шаҳобиддин маҳмудзода, муҳофизатгарон рақами 5 баракатулло неъматуллозода, рақами 24 капитани даста абдурауф ғаффорзода, рақами 19 иқдод розиқов, рақами 21 рустам камолов, ним муҳофизатгарон рақами 8 ҷовидон хушвақтов, рақами 77 юнус исматуллоев, рақами 17 меҳрубон ҳамидов, рақами 81 шаъбон наимов, ҳамлагарон рақами 10 абубакр сулаймонов ва рақами 9 билол бобоев. иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста имрӯз алифбек беромов хоҳад буд. тавре ба мо дар сурат ҷаласаи ин рақобат нишон доданд. бо сабабҳои муайян сармураббии даста дар бозии имрӯза иштирок надорад ва ба ҷои ӯ ёвараш алифбек беромов роҳбарии дастаро бар дӯш дорад. дӯстони гиромӣ, барои оғози рақобат ҳама чиз тайёр аст ва мо интизори садои хуштаки довари марказ мебошем. имрӯз сардовар наврӯз воҳидов аз ноҳияи вахш аст, ба ӯ дар канорҳо ҳамза шоимардонов ва комил раҳмонов аз ноҳияҳои хуросон ва ҷайҳун кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум абдулло давлатов аз ноҳияи шаҳри нав, дар рафти бозии имрӯза нозири доварон ориф ҷураев аз шаҳри душанбе ва комиссари бозӣ бошад султон шодиев аз шаҳри душанбе мебошад. бо ҳамин расман рафти рақобати имрӯза оғоз гардид ва футболбозони дастаи барқчӣ аввалин шуда тӯбро ба бозӣ ворид карданд. тавре болотар гуфтем, силсилаи бозиҳои бисёр бади дастаи барқчӣ идома доранд дар лигаи олӣ. ҳафтаи гузашта низ шогирдони юсуф рабиев дучори бохт шуданд. онҳо дар бозии даври гузашта муқобили панҷшер бозӣ карданд. дар ҳамин майдон байси мизбон вориди майдон шуда буданд ва 3-1 дучори бохт шуданд. гӯли ягонаи дастаро рустам камолов дар дақиқаи 29 ба ҳадаф расонд. ман дӯстони гиромӣ бояд гузорем ки дар ҳайати дастаи барқчӣ аксари бозигароне ки ҷамъ шуданд узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар мебошанд. партофти бисёр хатарнок ба самти манучер ҷалилов, аммо тавре мебинед дар ин ҳолат манучер гӯем на чандон хуб тӯбро қабул ва коркард кард ва тавре дар ҳамон лаҳза мо шунудем фурсат аз даст рафт. аммо ин гуна имкониятҳо шояд ҳоло зиёд ба вуҷуд ояд дар рафти майдондории имрӯза, чун таҷрибаи футболбозони дастаи барқчӣ бениҳоят кам аст. дар мизбони истиқлоле ки аксари бозигаронаш узви тими миллии кишвар ҳастанд ва легионерҳои хуб ҳам дар ин даста ҷамъ шудааст. ҳамчунин даста албатта таҷрибаи бузурги бозиҳои байналмилалиро дорад. дар ин замина ба барқчӣ воқеан имрӯз мушкил шуданашро аз ибтидо албатта ҳамагон медонанд ва ҳоҷат ба шарҳу тавзеҳоти иловагӣ ҳам нест.
аммо фикр дорам ба ҳар ҳол бозигарони ҷавону умедбахши дастаи барқчӣ имрӯз ҳаракат мекунанд ки як бозии бисёр хубу диданиро пешниҳод кунанд. қабл аз ҳама аз нигоҳи гӯем нишон додани бозӣ бо интизомонаи худ ва дар лаҳзаҳои зарурӣ тавассути роҳандозии аксул ҳуҷумҳо шояд барои ин даста низ имкониятҳо пайдо шавад. Ҳамадони Камолов идомаи ҳуҷумро мебинем. ҳоло бозам на он қадар хуб тӯбро қабул кард дар лаҳзаи қаблӣ. Манучер Ҷалилов ва инак аксулҳуҷуми бозигарони дастаи барқчӣ. Инҷо имконият пайдо нашуда истодааст. Бисёр паси хуберо Аббак Сулаймонов ба Билол Бобоев равон карда буд, аммо тавре мо шумо дидем Билол дар мубориза бо дифоъгари охирин ин дастаи Истиқлол комёб нашуд. имрӯз дӯстони арҷманд дар ҳайати ҳар даста ба фарқ аз бозие ки дар рӯзҳои истироҳати ҳафтаи гузашта доштанд тағйиротҳо дида мешавад. дар ин бора ман мехостам гуфта гузарам махсусан бояд аз ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе оғоз кунем. дар хатти дифоъ ду нафар имрӯз иваз шуданд. инҳо Амирбек Ҷурабоев ва Кейта Сузуки мебошанд ва ба ҷои онҳо ба майдон имрӯз дар хатти дифоъ Содиқҷон Қурбонов ва ҳамчунин Аҳтам Назаров аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд. ҳамчунин Эҳсони Паншанбе имрӯз аз дақиқаи аввал ба майдон баромад ба ҷои Мурилио де Соуза. аз байни бозигарони хатти ҳамла ҳамчунин набудани Шервони Мабачоевро аз дақиқаи аввал бо ҳамроҳи Элеке Чибуэке Блессинг қайд карданам мумкин. ба ин тартиб 5 тағйирот ба фарқ аз бозии гузашта дар ҳайати дастаи Истиқлол дида мешавад. дар ҳайати асосӣ имрӯз ба Рустам Соиров ва Манучер Ҷалилов имконият дода шуд. албатта бозӣ бо сабаби он ки дар миёнаи ҳафта сурат гирифта истодааст, бозии бадташкиландохтаи даври ҳаштуми лигаи олии футболи кишвар аст. бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва Барқчӣ. аз ин рӯ ба ротатсияҳои калон ҳам даст додани сармураббӣ як чизи маъмулӣ мебошад дар ин гуна шароит ва дар ин гуна ҳолат. партофти тӯбро шумо ҳам дидед ва дифоъгари дастаи Барқчӣ Баракатулло Неъматуллозода ҳаракат кард ки ин ҳолатро бартараф кунад. бояд як бор дигар мебинем ва Баракатулло талош мекунад ки тӯбро аз майдон берун намояд. аз зарбаи кунҷи ирсоли тӯбро мебинем. дар ин мавқеъ аз байни ҳамдастаҳои Эҳсони Паншанбе касе набуд ва бо ҳамин тӯба аз майдон берун шуд. сабаби ба таъхир афтодани ин бозӣ бошад ба он рабт дорад ки сармураббии тими миллии кишвар Гела Шекеладзе қабл аз бозии бисёрам ҳассос ва муҳим муқобили Урдун дар даври панҷуми марҳилаи дуюми интихобии ҷоми ҷаҳонии 2026 ҷамъияти таълиму тамриниро ба нақша гирифта буд дар кишвари Қатар. инҷо зарбаи Алишер боз ҳам талоши навбатии ӯ акнун ин дафъа пас медиҳад, аммо кӯшиши футболбозони дастаи Истиқлол натиҷа надод. лек зуд онҳо боз тӯбро ба худ бармегардонанд. Рустам Соиров ва ба ӯ иҷозат дода намешавад ки ҳуҷумро давом диҳад. хуб дӯстони гиромӣ, дар Қатар ҷамъияти таълиму тамринӣ гузаронида шуд ва қисми зиёди футболбозони дастаи Истиқлол ба ҷамъияти таълиму тамрини тими миллии кишвар ҷалб шуда буданд. аз ин сабаб имкон набуд ки Истиқлол дар ҳамон шабу рӯз бозии худро доир кунад ва дар маҷмӯъ ду бозии дастаи Истиқлол бояд гуфта гузарем ки ба ҳамин тартиб ба таъхир афтоданд. мумкин аст бозии дигари ба таъхир афтодаи худро дастаи Истиқлол миёнаи ҳафтаи оянда барпо кунад, чун дар марҳилаи дуюми чемпионат боз онҷо баргузории бозиҳо дар доираи ҷоми кишварамон, баргузории рақобатҳо дар арсаи байналмилалӣ дар назар аст. аз ин ду шояд ба Истиқлол гӯем имконият пайдо намешавад то баъдан бозии дигари ба таъхир андохтаи худро доир намояд. бозии дигар муқобили дастаи Панҷшер аст.
бозӣ бо панҷшер мебоист рӯзи 1 июн баргузор шавад ки гуфтем он сурат нагирифт ва ҳамчунин дидори Истиқлол Барқчӣ мебоист рӯзи 26 май дар ҳамин майдон барпо мешуд, аммо бо сабабҳое ки болотар шарҳ додем он сурат нагирифт. аммо Истиқлол ҳайати бисёр калон дорад, гурӯҳи футболбозони эҳтиётӣ ҳам зиёд ҳастанд. Аз ин ду умедвор шудан мумкин ки ҳамин бозиҳои марҳилаи ба таъхир уфтодаи ин тим бе ягон гӯем мушкилӣ барои даста ҷамъбаст мешаванд ва онҳо имтиёзҳои зарурии худро ба даст меоранду мавқеи пешсафиашонро дар лигаи олӣ давом медиҳанд. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Барқчиро мебинем. Билол Бобоев бо тӯб инҷо тӯбро аз даст дод ва бо ҳамин ин имконият ҳам аз байн меравад. ва Истиқлол ягона даста аст ки дар ҳамин мавсими лигаи олӣ футболи кишвар, дӯстони гиромӣ, чӣ гуна паси хуб буд. Билол Бобоев аммо дер кард дар қабули қарори ниҳоии худ, метавонист бо як кӯшиш зарба ҳам занад, аммо каме канортар рафт ва бо ҳамин тавре дидед фурсат аз даст меравад. хуб, тавре болотар гуфтам, Истиқлол ягона даста аст ки то кунун дар лигаи олии футболи кишвар дучори бохт нашудааст ва ҳамчунин боре ҳам мусовӣ накардааст. Яъне ягон маротиба дар маҷмӯъ дар ҳамин мавсим Истиқлол имтиёз аз даст надодааст. 8 бозӣ, 8 ғалаба, 24 имтиёз ва онҳо садрнишини ягона ҳастанд. инҷо фурсат барои футболбозони дастаи Барқчӣ ба вуҷуд меояд. партофти тӯбро мебинем, аммо ин вазъият бартараф шуд ва аз канори чап тавре мо болотар дидем Рустам Камолов партофти тӯбро анҷом дода буд. Билол Бобоев Денис Беганович хато мекунад ва иштибоҳи бисёр дахалию фурсат ҳаст. Инак зарбаи бисёр хатарнок буд, аммо худи Денис Беганович ин иштибоҳи худро ҷуброн кард ва тавассути садгузории бисёр олӣ тавонист пешироҳи ҳарифро бигирад. бисёр зебо ҳаракат карда истоданд ҳамин лаҳзаҳо футболбозони дастаи Барқчӣ. Ҳамадони Камолов пас ба марказ, боз тӯбро ба ӯ бармегардонад Алишер. Инак дигар бора бо тӯб Алишер Ҷалилов аст. бинобар сабаби осеб доштани худ Алишер Ҷалилов дар ду бозии охири тими миллии кишвар иштирок накард, аммо тавре мебинем дар бозиҳои охир ӯ ҳунарнамоӣ карда истодааст, яъне осеби гирифтааш бартараф шуд ва мисли бозии даври гузашта ки муқобили дастаи Артиш буд, имрӯз аз дақиқаи аввал ба майдон баромад ва тавре медонед бозӣ бо Артиш бисёр муҳим буд барои ҳар ду даста, чун шумораи баробари имтиёзҳо дар ҷадвал насиби клуби марказии варзиши Артиш ва Истиқлол шуда буд. ва аслан артишиҳо бозии хуб ҳам нишон доданд дар нимаи якум муқобили Истиқлол. лек тавре мо шумо медонем гурӯҳи бозигарони эҳтиётӣ даста ки бисёр пурқувват ҳастанд, бо ба майдон баромадани худ тавонистанд дар бозии дигаргуниҳо ворид намоянд ва Истиқлол 2-0 ғалаба кард. ҳар ду голро Манучер Ҷалилов ба ҳадаф расонд. Манучере ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба ҷои Элеке Чибуеке Блессинг ба майдон баромад. Иван Новоселец гузариши бисёр хуби ӯ ва акнун зарба мезанад, аммо каме хато буд ин зарба. хуб, агар ба мавқеъгирии футболбозони дастаи Истиқлол таваҷҷӯҳ кунем, пас баъзе аз дигаргуниҳоро дар ҷойгиршаи футболбозони дастаи Истиқлол дар хатти дифоъ махсусан дида намон мумкин. Табрез Исломов ки аслан дифоъгари канори чап аст, имрӯз дар канори рости хатти дифоъ бозӣ карда истодааст. ва Содиқҷон Қурбонов дар паҳлӯи
иван Навселец дар хати дифои марказ. аз самти чап бошад албатта бозигари бо таҷриба Ахтам Назаров ҳунарнамоӣ дорад. инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта шуд аз сӯи довар Содиқҷон Қурбонов дар ҳамон ҳолат маълум мешавад ки қоидаи бозиро вайрон кардааст. Аббак Сулаймонов дар назди тӯб. мисоли тӯбро мебинем ва Муҳриддин оромона тӯбро ба дасти худ мегирад. хуб, баъд аз он ки расман маълум шуд Рустам Ятимов аз ҳайати дастаи Истиқлол ба тими Ростови кишвари Русия мегузарад. дар ду бозии охир мо шумо мебинем дар ҳайати асосӣ маҳз Муҳриддин Ҳасанов бозӣ дорад. Муҳриддин аз овони наврасиву ҷавониаш ҳамчун яке аз дарвозабонҳои бо истеъдоди насли нави футболи кишвар арзёбӣ мешуд. аммо намон як хатои бисёр дағал то имрӯз фикр дорам таъсири худро дар корномаи футболбозӣ ӯ гузоштааст. инам ҳамон иштибоҳе ки дар бозии даври ҳаштакниҳои муқобили Персеполис дар ҳамин майдон буд соли 2021. вале бояд Муҳриддин дарк кунад ки он иштибоҳ акнун даргузашта буд, дигар парвои онро накунад, вале муҳим бо диққат бошад дар бозиҳо ва дигар иҷозат надиҳад ки ҳамон гуна иштибоҳҳо такрор шаванд. Муҳриддин истеъдоди хуб дорад, аз нигоҳи қаду қомат ҳам як футболбозе аст ки албатта метавонад дар хати дарвоза бемушкилӣ ҳунарнамоӣ кунад ва албатта ӯ ҳар қадар ки худро беҳтар нишон диҳад, ҳатман дар оянда боз ҳам имкониятҳо барои ӯ зиёдтар дода мешавад. дар ҳайати асосӣ махсусан фурсатҳо дода мешавад то худро ба таври зарурӣ нишон диҳад. Муҳриддин Ҳасанов ин қадар солиёни зиёд дар паси дарвозабони бо таҷрибаи мисли Рустам Ятимов буданд, мисли дигар дарвозабонҳои бо таҷриба қарор доштан, ба Муҳриддин бояд эътимод ва боварии иловагӣ бахшад ва ӯ ҳам бояд кӯшиш намояд ки дар сатҳи баландтарин бозиҳои худро давом диҳад. вайрон шудани қоидаи бозӣ инҷо ба назар мерасад. расиши тӯб ба даст мушоҳида шуд. ҳамзамон бо ин дӯстони гиромӣ фишори футболбозони дастаи Истиқлолро мо шумо дида истодаем ки дарвозабони Барқчӣ дар ҳолати қаблӣ Шаҳобиддин Маҳмудзода маҷбур шуд тӯбро аз майдон берун кунад. паси Ахтам Назаров бисёр хуб буд ба самти Ҳамадони Камолов, аммо дифоъгари дастаи Барқчӣ ҳамон ҳолатро бартараф карда тавонист ва довар ишора мекунад ки аслан онҷо аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад ва ба андешаи довари марказии дидори имрӯза Наврӯз Воҳидов дар ҳамон ҳолати қаблӣ мумкин қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи Истиқлол зидди бозигари дастаи Барқчӣ вайрон шуда бошад ва ё ин ки ӯ расиши тӯбро дар лаҳзаи охир ба пои бозигари дастаи Истиқлол мушоҳида кард. Миқдод Розиқов дифоъгари канори рост дар лаҳзаи қаблӣ талош кард ва бо ҳамин ҳолати мазкур бо он хотима ёфт ки тавре мо шумо дидем тӯб аз майдон берун баромад. хуб, ишора ба он аст ки онҷо қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, балки расиши тӯб дар лаҳзаи охир ба пои футболбози дастаи Истиқлол ба эътибор гирифта шуд. ҳарчанд тавре шумо дидед бозигарони дастаи Истиқлол дар ин замина эътироз ҳам доштанд ба қарори довар, яъне онҳо ишора мекарданд ки аслан ин гуна нест, яъне тӯб бори охир ба бозигари дастаи Барқчӣ расида аз майдон берун баромад. хуб, аллакай қарор қабул шуд ва дигар бозӣ ҳам
комилан ба маҷрӯи дигар гузашт. ҳамадони Камолов чун болотар дар бораи мавқеъгирии дифоъгарони дастаи Истиқлол ҳарф задем, ҳоло дар бораи мавқеъгирии футболбозони гӯем канорҳои дигар ҳам гуфта мегузарем. Зарбаи бениҳоят хатарнок ва маҳками Эҳсони Паншанбе дар ин лаҳзаҳо ба назар мерасад, аммо каме аз паҳлӯи дарвоза канортар тӯб гузашту аз майдон берун шуд. бисёр хуб буд таркиббороии футболбозони дастаи Истиқлол ва худи Эҳсон дар маркази анамон таркиббороӣ қарор дошт. Инҷо Алишер паси ӯ ба Эҳсон, партофти тӯбро мебинем, вазъияти хатарнок аст, зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад дӯстони гиромӣ ва дар поёни дақиқаи 18-уми рақобат баъд аз он ки бозигарони дастаи Барқчӣ дар назди дарвозаи худ гӯем кӯшиш карданд тӯбро бо пасҳои кӯтоҳмиёна ба бозӣ дароранд ва бо ин роҳ ба прессинги баланд даъват кунанд бозигарони Истиқлолро. Дар натиҷа тавре мо шумо мебинем ҳариф имконият пайдо мекунад ва бо ҳамин ҳисоб кушода мешавад. ҳамадони Камолов ба задани гол муваффақ гардид дар лаҳзаи қаблӣ ва ирсоли бисёр хуберо ба ӯ албатта ҳамдастааш дар дохили ҷаримагоҳ истода равон кард. таваҷҷӯҳ кунед, бори дигар Эҳсон инҷо тӯбро қабул мекунад, ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва Меҳдод Розиқов ҳам наметавонад дигар пеши роҳи ҳамадони Камоловро дар ҳамон ҳолат бигирад. Алишер ҳам саҳми боризи худро гузошт дар роҳандозии ин ҳамла. фикр дорам барои мо шумо ҳоло саҳнаи такрории зарбаи хатарноке ки Эҳсони Паншанбе иҷро кард ҳатман боз пешниҳод мекунанд. онҷо беҳтар хоҳем дид фурсате ки қабл аз ин, яъне қабл аз гол дар ихтиёри бозигарони дастаи Истиқлол қарор дошт. ҳамадони Камолов партофти тӯб аз сӯи ӯ, дарвозабон инҷо пештар мебарад ва бо ҳамин хавфу хатар бартараф мешавад. Истиқлол дар маҷмӯъ бо тарҳи ҷойгиришавии 4-4-2 бозӣ дорад. ду ҳамлагари номиналие ки дар майдон ҳастанд ё ду ҳамлагари исмие ки вориди майдон шуданд. инҳо Рустам Соиров ва Манучер Ҷалилов мебошанд. аммо дар баробари ин ду нафар гурӯҳи бозигарони зиёде ҳастанд ки бевосита ба хатти ҳуҷум сафарбар мешаванд. инҳо Алишер Ҷалилов, Эҳсони Паншанбе, ҳамадони Камолов мебошанд. ва дар нақшини муҳофизатгари дифоӣ танҳо Денис Беганович қарор мегирад. аз ноилоҷӣ дар ҳолати қаблии таври мо шумо дидем зарба зад Абубакр Сулаймонов ва ин тавре мо шумо дидем на он қадар зарбаи хатарнок ҳам буд. Эҳсон шонс барои ӯ ва гол. бо вуҷуди он ки дар лаҳзаи охир мехост бо дасташ ҳамин ҳолатро бартараф кунад футболбози ҷавони дастаи Барқчӣ, аммо комёб нашуд. бисёр ҳам зебо ва олӣ буд ҳамдигарфаҳмии футболбозони дастаи Истиқлол дар лаҳзаи қаблӣ. бабинед аз куҷо тӯбро аз даст додан футболбозони дастаи Барқчӣ дар ҳамон лаҳзае ки худ дар ҳуҷум қарор доштанд ва Абубакр Сулаймонов зарба зад тавассути саргузорӣ бартараф шуд ва мо шумо дидем ки чӣ гуна акси ҳуҷум ба гол оварда расонд. дӯстони гиромӣ, ин гол як голи бисёр муҳим ва ҷашнӣ аст барои дастаи Истиқлол, зеро 1000-умин гол барои ин даста дар Лигаи олии футболи кишвар мебошад. аз рӯи маълумотҳои омурие ки дафтари матбуотии дастаи Истиқлол қабл аз оғози ин бозӣ нашр карда буд, то задани голи ҷашнии 1000-ум ду голи дигар боқӣ монда буд ва инак голҳои 999-ум ва 1000-умини дастаи Истиқлол дар Лигаи олӣ ба ҳадаф расонида мешавад ва тавассути гӯем пироҳани махсусе ки аз қабл омода шуда буд ва онҷо рақами 1000 ҳам навишта шуда буд, аз ин гол таҷлил карданд футболбозони дастаи Истиқлоли Душанбе. воқеан ҳам Истиқлол дар муддати кӯтоҳтарини фаъолияти худ дар Лигаи олӣ
ба натиҷаҳои баландтарин ноил шуд. Фурсат ҳаст ва инак бозгарони дастаи Барқчӣ ҳам ба задани гол муваффақ мешаванд. бисёр бозии серголро мо шумо мумкин аст имрӯз бибинем. Билол Бобоев дар дақиқаи 22 бозӣ ҳисобро тағйир медиҳад. 2-1 шуд ҳисоб. футболбозони дастаи Барқчӣ албатта дар ҳуҷуми қаблии худ имконияти бисёр хуберо пайдо карданд ва инак фурсат пайдо мешавад ва Билол Бобоев ба задани гол даст меёбад. ҳатман саҳнаи такрории голро боз барои мо шумо пешниҳод хоҳанд кард. ва бетаваҷҷӯҳ кунем, Аббакр Сулаймонов хеле хуб ҳаракат кард, таваҷҷӯҳи футболбозони зиёдро ба худ ҷалб намуд ва баъдан тӯб аз назди бозигари рақами 17 ин даста Меҳрубон Ҳамидов ба пешпои Билол Бобоев омад ва Билол ҳам бо як зарбаи дақиқ ҳисобро тавонист ки 2-1 намояд. ман имрӯз стодиуми мураббиёни дастаи Барқчӣ ба ин хулосаи омаданд ки дар хатти ҳамла танҳо бо як ҳамлагар бозӣ кунанд, он ҳам ҳамлагари марказӣ нест. Аслан агар бигирем, Билол Бобоев ҳамлагари канорӣ мебошад, бисёр суръати баланд дорад ин футболбози ҷавони мо, аммо футболбози мазкур табиист ки дар баробари дифоъгарони бисёр қоматбаланд ва пуртаҷрибаи Истиқлол дар рафти бозӣ дучори мушкилиҳо мешавад. дар курсии бозигарони эҳтиётии даста Масрур Ғафуров ва ҳамчунин Ориён Меҳри Нуриддин қарор доранд. баъзае ки барои Манчел Ҷалилов имконият буд ва зарбаи задаи ӯро шумо ҳам дидед, аммо он зарба тавре мо шумо дидем аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. мураббии футболбозони дастаи Барқчӣ андаке боҷуръаттар акнун онҳо ҳам бозӣ карда истоданд. Билол Бобоев фурсат барои ӯ пайдо мешавад, гузариши бисёр ҳам хатарнок ва зарбае ки иҷро мекунад Билол Бобоев инҷо хатарнок нест. гузариши ӯ бисёр олӣ буд. чӣ гуна аз дифоъгарон гузашт, мавқеияти муносибро барои худ пайдо кард. шояд ӯ барои иҷрои зарба бо пои чап дар ҳамон лаҳза тайёр набуд ки зарбаи задааш тавре дидед аз масофаи бисёр наздик сӯи дарвозаи Муҳриддин Ҳасанов комилан хато меравад. эҳсон партофти ту ба сӯю дарвозабон як илоҷ карда кӯшиш кард бартараф намояд, баъдан боз як зарбаи дигар аз масофаи дур сурат мегирад ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. Истиқлол бори аввал дар Лигаи олии футболи кишварамон соли 2009 иштирок карда буд ва дар мавсими нахустини иштироки худ футболбозони шаҳри Душанбе 41 гол ба дарвозаи ҳариф ворид карда буданд. яъне барои ин даста оғози голҳо дар дӯраи мусобиқаи Лигаи олии футболи кишвар аз баҳори соли 2009 шурӯъ мешавад ва бубинед дар муддати 15 сол дастаи Истиқлол ба задани 1000 гол дар Лигаи олӣ муваффақ шудааст, ки ин бисёр дастоварди олӣ аст. агар ба ҳисоби миёна ба эътибор бигирем, футболбозони дастаи Истиқлол
беш аз 66 гол дар як мавсим ба дарвозаи ҳарифон ворид мекунанд. албатта буданд мавсимҳое ки шумораи дастаҳо зиёдтар буд дар лигаи олӣ ва бозиҳо ҳам зиёдтар сурат мегирифтанд. аммо дар мавсими нахустини иштироки Истиқлол дар лигаи олӣ дар соли 2009 дар лигаи олии мо 10 даста ҳунарномӣ мекард ва бозиҳо дар ду марҳила сурат гирифта буданд. ва ҳамон сол Асланбахш чемпион шуда буд, Регартадас дуюм, Хуҷанд сеюм шуда буд. Истиқлол дар мавсими нахустини худ зинаи чорумро гирифт бо 36 имтиёз. хело зебо ҳаракат кард бозигари рақами 17 дастаи Барқчӣ дар ҳолати қаблӣ Меҳрубон Ҳамидов, аммо баъдан тавре дидед ҳамдастаҳояш натавонистанд ҳамин гуна ҷӯливиятро дар амалу ҳаракати худ давом диҳанд ва фурсати навбатӣ барои дастаи Барқчӣ пайдо шавад. паси Рустам Соиров хуб буд, аммо то ба Эҳсони Паншанбе омада нарасид. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлолро мебинем. Аҳтам Назаров, Баракатулло Неъматуллозода ин партофти тӯбро бартараф мекунад. ба ирсоли навбатии тӯбро мебинем ба канори рост, аммо тавре инҷо дида мешавад. бозигари дастаи Барқчӣ Абубакр Сулаймонов имконият пайдо намекунад ки ба тӯб расад. Абубакр аз миёни футболбозони феълии дастаи Барқчӣ нафаре аст ки шояд бештар аз ҳама бо бозигарони дастаи Истиқлол гӯем шинос аст ва ҳам аз ҳунару маҳорати онҳо бархурдор мебошад, зеро таи чанд давраи охири ҷалби футболбозон ба тими миллии кишвар Абубакр Сулаймонов ба ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишварамон ҷалб мешавад, аз ҷумла дар бозиҳое ки муқобили Урдун ва Покистон дар нақша буд. аз ин пештар тира моҳи соли гузашта ҳангоми бозӣ бо Сингапур ҳам ӯро даъват карда буданд. бисёр муборизаи хуб ва тӯбрабои футболбозони дастаи Барқчиро мебинем. Билол Бобоев каме ба худ албатта аз ҳад зиёд эътимод кард шояд дар ҳамон лаҳза, вагарна фурсат буд барои пас додан ба канори рост, чун он ҷо ҳамдастааш нисбатан озод буд. Эҳсони Паншанбе ва боз як зарбаи дигар аз сӯи ӯ аз масофаи дур, аммо тавре мебинед бенатиҷа. хуб, як бори дигар мебинем зарбаи задаи Эҳсони Паншанберо ки чӣ гуна аз масофаи дур дарвозаро ба нишон гирифта буд. ман дӯстони гиромӣ бояд қайд намоем ки ҳамин мавсим талоши футболбозон дар лигаи олӣ барои иҷрои зарбаҳо аз масофаи дур ва бо ин роҳ задани голҳо зиёд дида мешавад. лек ба ҳар ҳол ин нуктаро бояд ман қайд намоям ки футболбозони мо бояд талош кунанд барои иҷрои дақиқ ва бисёр маҳкаму қавии зарбаҳои худ аз масофаи дур. аз ин ҷиҳат албатта дар аксари дастаҳои лигаи олии футболи кишвар мушкилиҳо дида мешавад. барои мисол бубинед шумо дар чемпионати Аврупо дар даври якуми марҳилаи гурӯҳӣ чӣ гуна голҳои зебое аз масофаҳои дур ба қайд гирифта шуд. инҷо партофти тирбори тӯб ба дохили ҷаримагоҳ сурат мегирад, аммо касе набуд ки дар ҳамон лаҳза пои худро ба тӯб гузорад. бори дигар мебинем Рустам Соиров ирсоли тирбори тӯбро анҷом дод ва дар даври якуми марҳилаи гурӯҳи Евро 2024 11 гол бо иҷрои зарбаҳо аз масофаи дур ба қайд гирифта шуд. бисёр голҳои зебо ҳам буданд ва ҳамчунин дӯстони арҷманд бояд ин нуктаро ҳам гуфта гузарам ки дар тамоми рафти чемпионати ҷаҳонии Қатар 2022 ҳамагӣ 12 гол аз масофаи дур ба қайд гирифта шуд. дар чемпионати Аврупо бошад, албатта дар даври якуми гурӯҳӣ ин қадар шумораи зиёди голҳо ба қайд гирифта мешавад. албатта ҳунару маҳорати вижаеро талаб мекунад иҷрои зарбаҳо аз масофаи дур.
Денис Беганович партовти Тобасию ба майдони 18 метраи ҳариф буд, аммо тавре дидед бенатиҷа. бисёр ҳам хуб инҷо бо як пас меҳрубон ғаффорзода бубинед аз байни се футболбози дастаи Истиқлол тӯбро ба ҳамдастааш равон кард. хуб довар чӣ ишора мекунад? офсайд. боло саҳнаи такрориро хоҳем дид дӯстони арҷманд. анамин ҷо офсайд будааст. анамин пасе ки ба самти Билол Бобоев сурат гирифт, дар ҳамон лаҳза офсайд вуҷуд дошт. баъд аз он ки ду голи зудҳангоми худро ба ҳадаф расониданд футболбозони дастаи Истиқлол, ростӣ ман фикр кардам ки мумкин барқчӣ ба ин шиддати баланде ки Истиқлол акнун пешниҳод карда истодааст то боварда наметавонад. аммо дар зудтарин фурсат як гол задани бозигарони дастаи барқчӣ боис бар он шуд то мову шумо бубинем ки барқчӣ ҳам нишон дода истодааст ки то боварда метавонад ба ҳамин гуна шиддати баланди бозиҳое ки Истиқлол пешниҳод мекунад. одатан дастаҳои бо таҷрибаи мисли Истиқлол инҷо хатои бисёр дағал аз сӯи футболбози дастаи барқчӣ ба назар расид. Ҳамадони Камолов пасию ва тӯб аз майдон берун мебарад. хуб дастаҳои мисли Истиқлол баъд аз задани ду голи зудҳангом боз кӯшиш мекунанд голҳои навбатиро ба ҳадаф расонанд ва бо ҳамин гӯем масъалаи ки ғолиб мебарояд барои худро дар нимаи аввал ҳаллу фасл кунад. албатта дар гумон аст ки барқчӣ имрӯз имтиёз гирад аз Истиқлол, чун тавре болотар гуфтем дастаҳо комилан аз қутбҳои ба ҳам муқобил мебошанд. илова бар ин мушкилиҳои муайян ҳам ҳаст. инҷо офсайд нест ба фикрам. агар то ба охир талош мекард футболбози дастаи барқчӣ шояд имконият ҳам пайдо мешуд дар ҳамон лаҳза. Шабон Наимов аммо дарвозабон Муҳриддинро ҳам ишора карданамон мумкин, яъне Ҳасанов барвақттар аз мавқеи худ пеш баромад ва ҳамон ҳолатро дуруст пай бурд. вале барқчӣ имрӯз тавре болотар гуфтем моло дар маҷмӯъ бозиаш бад нест дар баробари Истиқлол. партофти навбатии тӯбро мебинем. бисёр зебо ба қафо пас дод. дар ҳолати қаблӣ ба ҳамдастааш Билол Бобоев. Билол бошад баъд аз як чархиш ҳуҷумро ба канори дигар мекӯчонад. Аббак Сулаймонов на он қадар партофти хуб, гӯё ки бо як ҳавсалаи тамом дар ҳамон лаҳза партофтам накард. тавре мо шумо дидем дар ҳамон лаҳза фурсат аз даст рафт. вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи Истиқлол. ҳоло мебинем ки Алишер Ҷалилов аз ин имконият чӣ гуна истифода мебарад. хуб аз ин нуқта
имкони ҷои зарбаи ростам ҳаст ва ҳамин таврам мешавад. Аз болои девори дифои тӯбро гузаронд Алишер, аммо баъдан Шаҳобиддин Маҳмудзода тавонист ки зарбаро бартараф намояд. фишор зиёдтар аст ҳамин лаҳзаҳо аз сӯи бозигарони дастаи Истиқлол ва агар Барқчӣ боз ҳам ҳамон иштибоҳое ки дар ду маврид ба гол оварда расонидан онҳоро такрор намояд, яъне аз ҳад зиёд тӯбро дар назди ҷаримагоҳи худ нигоҳ доранд футболбозони тими мазкур, ин метавонад боз ҳам барои дастаи Истиқлол имкониятҳои иловагиро барои рахна кардани дарвозаи Барқчӣ ба вуҷуд орад. Аз ин рӯ бояд шогирдони Алифбек Беромов эҳтиёткор бошанд. Зарбаи навбатӣ бисёр ҳам хатарнок, аммо дарвозабон тайёр буд. Ва кунҷи наздики дарвозаи худро Шаҳобиддин Маҳмудзода хеле хуб дифоъ кард. ҳамадони Камолов пасию бисёр имконияти хуб аст ва чӣ гуна олӣ буд ин таркибороии футболбозони дастаи Истиқлол. бениҳоят зебо ва диданӣ. дар дақиқаи 40 бозӣ ҳисоб 3-1 мешавад дӯстони арҷманд ва тавре мо шумо дидем саҳми бевоситаи Ҳамадони Камолов, Иван Новоселец ва Манучер Ҷалилов дида шуд. Манучер дар лаҳзае ки албатта имконият буд бисёр самарабахш аз фурсати худ истифода мебарад ва инак боз як голи дигар ба номи ӯ навишта шуд. Анамин паси Иван Новоселец аз ҳама лаҳзаи гӯем ҷолибтарини рафти ҳамин ҳуҷум буд. бибинед чӣ гуна ҳаракати бисёр олӣ, фавқулода зебо буд паси нодаи Иван Новоселец ва Манучер ҳам аз ин имконият ба таври олӣ истифода мебарад. айни замон дар ҳисоби Манучер Ҷалилов дӯстони гиромӣ акнун дар лигаи олӣ 6 гол мешавад ва ӯ дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин бо Элеке Блессинг ҳамдастааш ва Ҷаҳонгир Эргашев ҳамлагари дастаи Эсқата баробар шуд. Ҷаҳонгир Эргашев дар бозии охирини Эсқата ва Куктош 3 гол зада буд ва ба ин тартиб ҳамин 3 нафар, яъне Элеке, Чибуэке, Блессинг аз Истиқлол бо ҳамроҳи Манучер Ҷалилов аз ин тим ва Ҷаҳонгир Эргашев аз Эсқата нишонзанҳои беҳтарини чемпионат ҳастанд. Дар ҳисоби онҳо ҳамин лаҳзаҳо дар маҷмӯъ тавре мо мебинем 6 голи сабт шудааст. боз як имконияти дигар ва Шаҳобиддин Маҳмудзода ин дафъа бартараф кард зарбаи задаи Рустам Соировро, аммо ҳуҷум давом дорад ва бозигарони дастаи Барқчӣ бо мушкилӣ аз прессинги дастаи ҳариф мехоҳанд халос шаванд ва аз ин вазъият бароянд. Аббак Сулаймонов хеле хуб тӯбро нигоҳ дошт. фурсати навбатӣ мумкин барои бозигарони дастаи Барқчӣ ҳам пайдо шавад. аз канор ним муҳофизатгари рақами 17 Меҳрубон Ҳамидов хеле хуб ба ҳуҷумҳо пайваст шуда истодааст. ва талоши навбатии Билол Бобоевро мебинем, аммо тӯбро каме дуртар аз худ раҳо кард ва бо ҳамин имконият аз даст рафт. як бори дигар ҳолате ки
чӣ гуна тӯбро рабуд аз Содиқҷон Қурбонов ва баъдан ҳамларо роҳандозӣ кард Билол Бобоев. Барои мо шумо такроран нишон дода мешавад. дастаи Истиқлолро дар охири ин ҳафта бозии бисёр мушкиле интизор аст муқобили Равшани Кулоб дар сафар рӯзи 23 июн якшанбе. ғайр аз он гуфтем ки ба эҳтимоли зиёд миёнаи ҳафтаи оянда боз як бозӣ ба таъхири андохтаи худро онҳо доир мекунанд. бозии муқобили Паншер бояд дар сафар сурат гирад ва дар маҷмӯъ нимаи аввали мусобиқа барои дастаи Истиқлол бо бозии даври 12-ум ки оғозбахши рақобатҳои марҳилаи дуюми чемпионат ба ҳисоб меравад ин давр ҷамъбаст мешавад ва бозӣ бо Истаравшан аст рӯзи 30 июн дар сафар. талоши партофти тӯб аз сӯи дифоъгари канорӣ Рустам Камолов натиҷа надод. Денис Беганович ба канори муқобили тӯбро равон мекунад. эҳсони Паншанбе, Алишер Ҷалилов, Табрез Исломов ва боз ҳам бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро нигоҳ медоранд. Инак партофти бисёр ҳам хуб, имконият пайдо шуд ва зарбаи ҷидо кардаи Рустам Соиров бартараф мешавад, аммо кӯшиши дуюми ӯ боиси голи чоруми бозигарони дастаи Истиқлол шуда истодааст. хуб, Рустам бо ишора ба ҳамдастаҳои худ аслан дорам шояд узр пурсид аз Алишер Ҷалилов ва ҳамчунин аз Денис Беганович барои он ки дар ҳолати дуюм ба онҳо пас надод. ҳамин фурсат яъне Беганович аллакай даст бардошта буд ва аз Алишер не балки аз Манучер Ҷалилов такфарашносии гиромӣ, зеро мавқеияти муносиб барои Манучер ва ҳамчунин барои Денис Беганович дида мешавад. Зарбаи якумиро дарвозабон бармегардонад, аммо дар бозёфти тӯб тавре мо шумо дидем Рустам хунсардона кӯшиш кард хатои худро ҷуброн кунад ва он низ ба задани гол даст меёбад. Бо ҳамин нимаи аввал дӯстони гиромӣ бо бартарии калони Истиқлол ҷамъбаст шуда истодааст. Ягон дақиқаам илова намекунад довар, чун ба ин ҳоҷат низ нест. бартарии калони Истиқлол ҳисоб 4-1. онҳо бо ҳамин ҳисоб акнун ба танаффус мехӯранд.
дастаҳои Истиқлолӣ Душанбе ва Барқчии Ҳисор ёдовар мешавам, ки ин бозӣ ба таъхир уфтодаи даври 8-уми Лигаи Олии футболи кишвар аст, ки имшом дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифта истодааст ва Истиқлол тавре мо шумо дида истодем дар баробари дастаи Барқчӣ дар нимаи аввал бо бартарии калони ҳисоб пешсаф аст. 4-1 нимаи якум ҷамъбаст шуд. имкониятҳои бешумори голзанӣ буд, вале Истиқлол 4 дафъа ба дарвозаи ҳариф гол зад. Агар ба рафти бозӣ дар қисми якум дар маҷмӯъ таваҷҷӯҳ кунем, пас бартарии калони Истиқлоли Душанберо дар баробари дастаи Барқчӣ ишора карданамон мумкин. ҳоло дӯстони гиромӣ, ман мехостам дар оғози қисми дуюми рақобат дигар бора ҳайатҳоро ба шумо ёдовар шавам. ин дафъа бед аз дастаи меҳмон шурӯъ кунем. дар хати дарвоза Шаҳобиддин Маҳмудзода рақами 27, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода, рақами 24 капитани даста Меҳрубон Ғаффорзода. онҳо ду нафар дифоъгарони марказӣ ҳастанд. аз ду канор дар хати дифоъ Миқдод Розиқов рақами 19 ва рақами 21 Рустам Камолов бозӣ доранд. ним муҳофизатгарон рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 77 Юнус Исматуллоев, рақами 17 Меҳрубон Ҳамидов, рақами 81 Шаъбон Наимов. ҳамлагарон рақами 10 Абубакр Сулаймонов, аслан ӯ низ бештар дар хати ним муҳофиза бозӣ дорад. ва ҳуҷумкунандаи марказӣ ягона ҳамлагар Билол Бобоев, рақами 9. сармураббии даста тавре барои мо шумо маълум Юсуф Рабиев мебошад, аммо бо сабабҳои ба мо маълум имрӯз ӯ ба даста роҳбарӣ накарда истодааст, балки ёвари ӯ Алифбек Беромов ба ҳайси сармураббӣ, ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста албатта дастаро ба майдон баровард. ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе дар хати дарвоза Муҳриддин Ҳасанов аст, рақами 99. футболбозони хати дифоъ дар канори чап Аҳтам Назаров, рақами 19. дар марказ рақами 33 Иван Новоселец, рақами 5 Содиқҷон Қурбонов, дар канори рост Табрез Исломов бозӣ мекунанд. дар хати ним муҳофиза Эҳсони Паншанбе, рақами 17, рақами 8 Денис Беганович, рақами 10 Алишер Ҷалилов ва ҳамчунин рақами 13 Ҳамадони Камолов. ҳамлагарон Рустам Соиров, рақами 77 ва рақами 63 Манучер Ҷалилов ҳастанд. сармураббии даста Никола Лазарович аз кишвари Сербистон мебошад ва дар маҷмӯъ тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2-ро интихоб кардааст ин мураббӣ. бояд бигӯям, ки дар баъзе аз ҳолатҳо дар нақши ҳуҷумкунанда мавқеи худро Ҳамадони Камолов ва Рустам Соиров иваз мекунанд. гурӯҳи доварон бошад дар рафти бозии имрӯза таҳти роҳбарии Наврӯз Воҳидов кор карда истоданд. довари мазкур бисёр ҷавон аст, аммо бисёр довари умедбахш эътироф мешавад. ин мавсим дар баъзе аз бозиҳое ки ӯ ба ҳайси сардовар вориди рақобатҳо шуда буд, тавре мо дидем буданд ҳолатҳое ки албатта баҳсбарангез буданд, махсусан дар бозӣ байни дастаҳои Регартадас ва Истиқлол, ки довари ҷавон аз ҳудаи кори худ гӯем ба пуррагӣ набаромад, аммо ба ҳар ҳол ба ӯ низ эътимод карда мешавад ва гуфта мешавад, ки оянда метавонад боз ҳам беҳтару хубтар доварӣ намояд. ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд муқобили Алишер Ҷалилов, тавре мо шумо мебинем ба хато роҳ медиҳад Рустам Камолов. вазъияти стандартӣ хуб, барои мо шумо бо истифода аз фурсат коргардон мухлисоне ки ба варзишгоҳи имрӯз ташриф оварданд онҳоро низ гоҳ-гоҳ нишон медиҳанд. ва бисёр қобили таваҷҷӯҳ аст, ки маҳз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе дар баробари мардон занон ҳам барои тамошои футбол меоянд. ман имсол барои ҷалби мухлисон ба варзишгоҳҳо аз ҷониби бошгоҳи Лигаи Олии футболи кишвар, ҳамчунин аз сӯи
лигаи футболи Тоҷикистон иқдомҳои бисёр шоистаи рӯи даст гирифта мешавад. Чӣ гуна зарбаи хатарнок буд дар ҳамин лаҳзаҳо сӯи дарвозаи Шаҳобиддин, аммо Маҳмудзода аз удаи кори худ баромад. Як бори дигар метавонед бубинед Эҳсони Паншанбе каме пештар баромадани дарвозабонро дид ва ба таври идеалӣ зарбаро иҷро кард, аммо дарвозабон ҳам тавонист ҳамон зарбаро бартараф намояд. Эҳсони навбатӣ туп ва инҷо акнун ҳисоб дӯстони гиромӣ 5-1 мешавад. Дақиқаи 51 бозӣ ва ҳисоб ҳам 5-1. Иван Новоселец ба задани ин гол муваффақ шуд. Дар голи чаҳорум бениҳоят олӣ партофти голиро ба ҳамдастааш равон карда буд ва инҷо акнун худи дифогари харватӣ ба задани голи бисёр муҳиме барои худ даст меёбад ва ишора ба китфи худ дорад, ба шонаи худ дорад ки маҳз туп ба расиш ба ҳамин қисми бадани ӯ ба дарвоза ворид шуд. Як бори дигар метавонед бубинед. Хуб, аслан зарба бо сар инҷо дида мешавад, аммо намедонам аз чӣ сабаб бошад ки ӯ ба ҳамдастаҳои худ ба китфаш ишора кард. Шояд ба дигар маъно, албатта ин ишораи ӯ ба ҳамдастаҳояш равона шуда буд. Инак тағйиротҳо дар ҳайати дастаи Истиқлол ба назар мерасад. Славко Лукич рақами 4 дифогари канорӣ ба ҷои Табриз Исломов ба майдон мебарояд ва ҳамчунин Содиқҷон Қурбоновро ҳам мураббӣ мегирад. Ба ҷои ӯ Амирбек Ҷурабоев бояд вориди майдон шавад, рақами 6. Баъд аз он ки бартарии калони дастаи Истиқлол инҷо дар ҳисоб ба назар мерасад, фикр дорам ин тағйиротҳо бо дар назар доштии он ки дар пешбозиҳои муҳим аст қувваву нерӯи футболбозон онҷо лозим мешавад. маҳз ба ҳамин хотир аз сӯи сармураббӣ чунин тағйиротҳо рӯи даст гирифта шуд. боз як мавриди дигаре ки инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро мо шумо мебинем дар баробари Рустам, дар баробари Ҳамадони Камолов албатта дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. Як бори дигар ҳамон ҳолатро барои мо шумо нишон медиҳанд ки бозигари рақами 19 Миқдод Розиқов ба Ҳамадони Камолов рафта бархӯрда буд. аслан дар ҳайати дастаи Барқчӣ дӯстони гиромӣ бародари Ҳамадони Камолов бозӣ мекунад, Раббони Камолов, аммо бо сабаби он ки вақтҳои охир ӯ саломатиаш барқарор нест, мо дар феҳристи бозигарон ӯро намебинем. онҳое ки натавонистанд нимаи якуми бозии дастаҳоро тамошо кунанд, ман ёдовар мешавам ки бартари калони дастаи Истиқлол буд, аммо Барқчӣ то дақиқаи 30 рақобат ҳадяқал кӯшиш мекард муқобилият нишон диҳад. суратафзои бениҳоят баланд аз сӯи Рустам Соиров, паси ӯ, аммо туп намегузорад ва кӯшиши дуюм бораш инҷо акнун худ зарба зад ва бо ҳамин туп аз майдон берун шуд. воқеан ҳам Рустам Соиров ба фарқ аз гӯем солҳои қаблӣ андаке дар ибтидои мавсими кунунӣ бозиҳояш заифтар ба назар мерасанд. ин чизро мо дар мисоли иштироки ӯ дар бозиҳои тими миллии кишвар, дар бозиҳои чемпионати Осиё байни ҷавонони то 23 сола дар кишвари Қатар дида будем. бархурди бисёр ҳам ҷиддӣ дар маркази майдон сурат гирифтааст. Эҳсони Паншанбе бибинед ба Абубакр Сулаймонов бархурд ва ба ӯ каме осеб ҳам расон, аммо Эҳсон ҳамчун футболбози ботаҷриба ва узви тими миллии кишвар хеле хуб дарк мекунад. худ ҳам дар синни соли Абубакр вақте қарор дошт ҳамин гуна яке аз ғунчаҳои умедбахши футболи меҳан эътироф мешуд ва ӯ фикр дорам ҳамин лаҳзаҳо иштибоҳи худро ба пуррагӣ дарк мекунад ва узри самимӣ ҳам мепурсад аз Абубакр Сулаймонов. тавре болотар гуфтем, Абубакр Сулаймонов яке аз беҳтарин бозигарони насли нави кишварамон эътироф мешавад. истеъдоди бисёр хуб дорад ва то аз эҳтимол дур нест ки дар оянда корномаи худро дар ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе ҳам давом диҳад. хуб, Ҳамадони Камолов дар дақиқаи 19 гол зад, баъдан Эҳсони Паншанбе дар дақиқаи 22 ҳисобро тавонист 2-0 кунад ва маҳз голи задаи Эҳсони Паншанбе дар дақиқаи 22 ҳазорумин гол барои дастаи Истиқлол дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ба ҳисоб меравад ки ба таври бисёр зарурӣ ва бо омодагӣ аз қабл доштаи худ бозигарони Истиқлол онро таҷлил карданд.
Билол Бобоев дар дақиқаи 23 зуд ҷавоб гардонд. ҳисоб 2-1 шуд. баъд аз он ҳолатҳое буданд ки ҳам Барқчӣ имконияти голзанӣ дошт, ҳам Истиқлол. аммо дар дақиқаи 40 Манучер Ҷалилов ҳисобро 3-1 кард ва Рустам Соиров дар дақиқаи 45 ҳисобро 4-1 намуд. дар голи задаи Манучер Ҷалилов онҷо тавре ишора кардем паси бисёр зебои Иван Новоселец дида шуд ва ба таври воқеан амолии футболбози хорватӣ дар ҳамон ҳолат ҳаракат кард. акнун бо шурӯи қисми дуюми рақобат тавре мо мебинем ҳисоб дӯстони гиромӣ 5-1 мешавад ва голи навбатии Истиқлолро Иван Новоселец ба ҳадаф расонд. тавре медонед натиҷаи охири дастаи Барқчӣ бениҳоят нигаронкунанда аст. агар бозии охирро бо иштироки ин даста ба эътибор бигирем, 6 бозии охир пай дар ҳам бо бохтҳо ҷамъбаст мешаванд. саркарда аз 26 апрел ягон имтиёз ба даст наовардааст дастаи мазкур. 6 бохт ва имрӯз наздик аст ки бохти ҳафтуми пай дар ҳам барои ин даста ба қайд гирифта шавад. даста ҳамагӣ 5 имтиёз дорад. баъд аз 9 бозӣ доир кардааш 1 ғалаба 2 мусовӣ ва 6 бохт. 8 гол зада 16 гол ба дарвозаи худ сар дода буданд. имрӯз шумораи голҳои задаашон ба 9 расид, вале шумораи голҳои сардодаашон ба 21 мерасад. ба ин тартиб мо мебинем ки таносуби голҳо тарҳи 12 голро барои ин даста ташкил медиҳад. ва даста дар зинаи қабл аз охирин қарор дорад. Куктош бо 4 имтиёз дар зинаи охирин аст. аз ин ду даста болотар Панчер бо 7 имтиёз дар зинаи даҳум ҷо гирифтааст ва дастаи Вахшам бо 9 имтиёз дар зинаи нуҳуми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Истиқлол пейсаф шуд баъд аз пирӯзӣ дар баробари Артиш, ҳарифи асосии худ дар ҷадвал. умуман ҳарифони асосии худро пай дар ҳам Истиқлол мағлуб карда истодааст. пештар аз ин регартадааст ва акнун дастаи Артиш шикаст хӯрдан аз тими шаҳри Душанбе. ҳоло Истиқлол бо 24 имтиёз садрнишини ягона боқӣ мемонад. партофти тӯбро мебинем аз вазъияти стандартӣ, аммо ин ҳолат бартараф шуд ва қоидаи бозӣ дар ҳамин лаҳзаҳо вайрон мешавад. бар муқобили Ҳамадони Камолов вайрон шудани қоидаи бозиро мо дидем. аммо Истиқлолро дар пеш боз ду бозии бисёр муҳим интизор аст. тавре гуфтем ин бозиҳои сафарӣ мебошанд. муқобили Равшан дар Кулоб Арена ва муқобили Иста Равшан. ин бозӣ акнун бо сабаби он ки майдони хонагии дастаи Иста Равшан ба талаботҳои Лигаи Олӣ ҷавобгӯ набудааст, онро маҳкам карданд. бозӣ бо Иста Равшан ба эҳтимоли зиёд дар шаҳри Хуҷанд сурат мегирад. вайрон шудани қоидаи бозиро довар дар ҳамин лаҳзаҳо ба эътибор гирифт. Ҷовидон Хушвақтов ба хато роҳ дод. хуб медонед, на Ҷовидон Хушвақтов, балки дар ҳамон ҳолат футболбози дигар Юнус Исматуллоев ба иштибоҳ роҳ дода буд ва инак ҳуҷуми навбатии бозигарони Истиқлол дар дақиқаи 59 бозӣ боиси голи шашуми ин даста мешавад. Манучер Ҷалилов дубл карда истодааст. дар бозии имрӯза, дар бозии қаблӣ ҳам ӯ 2 гол зада буд ва имрӯз ҳам 2 голи дигар ба номаш сабт мешавад. хуб, тавре мо шумо мебинем барои табрики ӯ чанде аз дӯстону рафиқонаш омадан, аз ҷумла Ваҳдат Ҳаннонов ва ба назди Ваҳдат омада якдигарро албатта Истиқлол ҳам гирифтанд. барои мо шумо саҳнаи такрории партофти тӯб аз сӯи Ҳамадони Камолов ва зарбаи бо сар иҷро кардаи Манучер Ҷалилов пешниҳод мешавад. воқеан ҳам Манучер аҳсан бояд бигӯем ба он иродаи матин ва мустаҳкаме ки дошт дар поёни мавсими гузашта хотиратон бошад.
дигар бора баъд аз бемории бисёр вазнине ки дошту давраи барқароршавиро гузашт, ба майдон баргашт, голҳо ҳам зада буд ва ин мавсим акнун бо ду голе ки имрӯз ба ҳадаф расонд ба беҳтарин нишонзад дар лигаи олӣ табдил меёбад. ҳоло шумораи умумии голҳои ӯ ба 7 расид дар ҳамин мавсим. Ваҳдат Ҳанонов ки имшабу рӯз дар давраи истироҳати худ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстони гиромӣ, бо чанде аз мухлисоне ки дар варзишгоҳ ҳастанд аксҳои хотиравӣ ҳам мегирад. идомаи корномаи ӯ дар кадом бошгоҳ ҳоло идомаи гӯем худро пайдо мекунад барои мо маълум нест дақиқан, зеро Ваҳдат Ҳанонов ба эҳтимоли зиёд қарордоди худро бо дастаи Персеполиси Эрон дигар тамдид намекунад. ӯ дар сафи Персеполис қаҳрамони чемпионати Эрон шуд. қабл аз ин боз ҷоизаҳои дигар ҳам ба даст оварда буд дар мавсимҳои қаблӣ ва ба Ваҳдат чанде аз бошгоҳҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳ доранд. аз ҷумла яке аз дастаҳои Кореяи Ҷанубӣ мехоҳад Ваҳдат Ҳаноновро ба ҳайати худ ҷалб намояд. албатта варианти дигари бисёр муносиб ин дастаи Истиқлоли Душанбе аст. чанд лаҳза пештар аз ин мо шумо шоҳиди тағйиротам шудем. ба майдон аз байни футболбозони ҳайати эҳтиётии дастаи Истиқлол инҷо зарбаи бисёр ҳам хатарнок, аммо Муҳриддин дар ҷои худ устувор буд. Алексей Ларин баромад. дӯстони гиромӣ, дифогари украинии дастаи Истиқлол ки дигар бора ба сафи футболбозони шаҳри Душанбе баргашт. Алексей Ларин солҳои охир дар ҳайати дастаҳои пахтакори Тошканд ва Нефчии Фарғонаи Узбекистон бозӣ мекард, аммо мисле ки дар Истиқлол ҳунарнамои бисёр хуб дошт ва дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи Чемпионҳои мавсими 2021 хотиратон бошад, дар ҳамон мавсими тарихӣ Истиқлол бисёр ҳунарнамои олӣ дошт ва мудом дар ҳайати рамзии давр ҷо мегирифт. он гуна бозиҳои худро нишон дода натавонист. Алексей Ларин ӯ дигар бора ба ҳайати Истиқлол баргашт, аммо дар ибтидои мавсим дар ҷамъияти таълиму тамринии Истиқлол осеб гирифт Ларин ва акнун ин футболбоз баъд аз гузаштани давраи барқароршавии худ дигар бора ба майдон баргаштааст ва Алексей имрӯз бо рақами 21 вориди майдон шуд ва ҷои Иван Новоселец бозиро давом медиҳад. ҳарчи зудтар агар ҳолати хуби ҷисмонии худро барқарор кунад ва формаи варзишиашро дигар бора беҳтар намояд, Алексей Ларин метавонад ҳамон қадар бештар умед бандад барои роҳ ёфтан дар ҳайати асосии дастаи Истиқлол. талоши навбатии истиқлолиҳо боис бар он шуд ки онҳо ҳуқуқи иҷрои зарбаи кунҷиро пайдо кунанд. фурсати навбатӣ, аммо на. зарбаи задаи Алишер Ҷалилов тавре дидед сӯи дарвоза нарафт. хуб, ин лаҳзаҳо боз футболбоз ба фикрам иваз мешавад. акнун дар ҳайати дастаи Барқчӣ бозигарон бояд иваз шаванд. аз курсии бозигарони эҳтиётии ин даста рақами 63 Шерзод Раҷабов ба майдон мебарояд. ӯ ба ҷои Юнус Исматуллоев бозиро бояд давом диҳад. рақами 77 гирифта мешавад аз майдон. рақами 63 Шерзод Раҷабов ба майдон мебарояд. хуб, нафари дигар Аббак Сулаймонов рақами 10 майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ Масрур Ғафуров ба майдон мебарояд. рақами 7. партофти бисёр ҳам хуб аз сӯи Ҳамадони Камолов ва чӣ гуна шонс буд! инак голи ҳафтумро ҳам мо шумо дида истодем. ин маротиб акнун ба таври олӣ аз фурсати худ истифода бурдани Алишер Ҷалилов ба назар мерасад.
یک بار دیگر میبینیم پرتوفتی اولی حمدونی کمالوف الشیر زود با موقعی دروازه‌بان توجه کرد و دید که چگونه دروازه‌بان پیش برآمده است. با یک ضربه هدفمندانه توپ رو به دروازه جا می‌کند. الشیر جلیلوف در موسم کنونی رقابت‌های لیگ اولی 4 گل داشت. اینک امروز پنجمین گل خود را به هدف رساند. اگر خطا نکنم آخرین گل او در بازی با دسته رگرتاده از قبل از این به قید گرفته شده بود. روزی 15 می بعد از اون در بازی ها دیگر الشیر اشتراک نکرد. بله در همون بازی گل زده بود در دقیقه 31. خوب بعد از اون بینوارسابی کورت‌های برزیادی زردش اشتراک نکرد در یک بازی. اینجا همون حالتی که اکنون ما شما میبینیم چگونه طور و موری دسته برقچی ادامه می‌یابد از استقلالی ها. مانوچهر جلیلوف اینک گل نوبتی خود را تجوید می‌کند. دقیقه 66 بازی اکنون ما شما شاهدی باز یک گل دیگری مانوچهر جلیلوف میشویم. این بزرگترین غلبه دسته استقلال در موسم کنونی است. آنها 2 دفعه با حساب‌های 6% و 6-1 حریفان را شکست داده بودند. طبعا کوکتوش و اسخاتا با هم حساب‌ها از استقلال شکست خورده بودند. ولی امروز علاقه حساب 8-1 است. تا دقیقه 66 بازی سلافکو لوکیچ با یک پاس ببینید چگونه امکانیت با وجود آورد برای مانوچهر جلیلوف و ما شما می‌بینیم که حساب به همین ترتیب چگونه بزرگ میشد. و فکرم دوستان گرامی دیگر اشتیاق و انگیزه هم باقی نمونده است برای فوتبالبازان برقچی، اما باید آنها حداقل تلاش کنند برای آنکه در دقیقه بعدی به دروازه خود گل سر ندهند. از حد زیاد و بسیار آسان به حریف در قسم دوم امکانیت دادند شاگردان الفبک بیراموف و در 45 دقیقه قسم یکم اگر استقلال 4 گل زده باشد پس در نیمه دوم همگی 20 دقیقه کفایه بود تا استقلالی ها 4 گل دیگر به دروازه برقچی روان کنند و حالا حساب طور میبینید 8-1 است. خوب طور گفتم الشیر جلیلوف بعد از بازی با رگرتاده است بینوارسابی کورت‌های برزیادی زردش در بازی با اسخاتا اشتراک نکرد، اما نبودن او تاثیر خود را نرساند چنانچه 6-1 استقلال غلبه کرد. بعدا تنفس بود برای بازیکنان دسته استقلال، تقریبا یک ماه آنها بازی خود را دوری نکردند. سپس بازی با دسته ارتش و آنجا الشیر گل نزد. مانوچهر جلیلوف گفتیم هر دو گل ها را به هدف رساند. مسرور غفوروف اینجا ادامه هجوم فوتبالبازان دسته برقچی و ضربه رو هم میبینیم، اما اون ضربه طور شما هم دیدید برای محریدین حسنف هیچ مشکلی ایجاد نکرد. و دوستان گرامی اکنون به این ترتیب شماره می گل های مانوچهر جلیلوف با 8 رسید و او توانست با بهترین نشانزنی این موسم تبدیل یابد. تغییرات در هیئت دسته استقلال: از کرسی بازیگران احتیاطی با رقم 72 مهران مدامینوف به میدان میبرد و او به جای حمدونی کمالوف بازی را دوام میدهد. طور میدونید دوستان گرامی به حیث فوتبال بازی که بیشتر از همه در رقابت‌های لیگ اولی فوتبال کشور به زدن گل موفق شده است. در موسم گذشته از حسابی گل ها مانوچهر جلیلوف از سهراب حمیدوف پیش گذشت و به این ترتیب او نفر شد که بیشتر از همه در لیگ اولی فوتبال کشور گل زده است. یعنی بهترین نشانزن در تاریخ لیگ اولی فوتبال کشور از مانوچهر جلیلوف اکنون اعتراف می شود.
عموما باید بگویم که در دوره فعالیت خود در حیات دسته استقلال که ابتدا 3 سال رو در بر گرفت 2015 تا 2017 بعدا از 2020 تا امروز او بارها توانسته است جایزه بهترین نشانزنی لیگ اولی رو به دست آورد از جمله در موسم‌های 2015 16 2021 و 2022 یعنی 4 مرتبه او بهترین نشانزن در لیگ اولی شده است 2 دفعه بهترین بازیگری موسم 2015 و 2016 همچنین در مسابقه جام کنفرانسیای فوتبالی آسیا در موسم 2017 بهترین بازیگری مسابقه اعتراف شده بود و در تیم ملی کشور هم او با زدن 20 گل بهترین نشانزن در تاریخ ملی پوشانی کشور به حساب می رود. راستی وقتی موسم آغاز شد و دسته برقچی در برابر روشن خاطرتان باشد 3 بر 3 مساوی بازی کرده بود اینجا باز یک امکانیت دیگر دنیس بگانویچ هم کوشش میکند که امروز در قطاری آنهایی که گل زدن نامناسب خود را وارد کند اما شهاب‌الدین محمودزاده به این چیز زید برآمد. خوب بعد از اون باز مساوی با روشن بود در سفر 1 بر 1 و بعدا وقت دسته وخش رو برقچی مغلوب کرد 1 بر 0. همین گونه تصورات بود که این دسته به هر حال میتواند برای زینه‌های میانه جدول مسابقه مبارزه برد. اما طوری میبینیم این تصورات تا جای خطا هم برآمدند. ممکن بعدا به هر حال باز نتیجه دسته برقچی بهتر شود اما این شب روز طوری ما میبینیم حالت دسته برقچی بیانگری آن است که این تیم حالا در برابر دسته های با تجربه لیگ اولی امکانی رقابت کردن رو ندارد. ما پیش از همه دسته برقچی یگانه تیمی است که به لیگیونر بازی دارد همین موسم و اکثر بازیگران این تیم عضو دسته منتخب جوانان تا 20 ساله کشور می باشند و اکثر فوتبالبازان این دسته حتی تجربه بازی در لیگ اولی را تا همین موسم نداشتند. از این سبب برای این دسته واقعا هم مشکل است مخصوصا در همین گونه بازی ها با دسته پرتجربه مثل استقلال وقتی اونها روبرو می شوند. خب بعد از استقلال باز اگر 2 بازی آینده دسته برقچی رو توجه کنیم باز مقابل 2 دسته دیگری بسیار پرقوت است. یکی کلوب مرکزی ورزش ارتش روز 21 ایون و دیگری بر مقابل دسته روشن روز 29 ایون. پرتافت نوبتی توپ رو میبینیم بسیار هم خطرناک بود و لوکیچ ضربه زد اما طوری ما شما دیدیم شهاب‌الدین محمودزاده این حالت رو برطرف کرد. خوب در جدول لیگ اولی فوتبال کشور یک دسته هست که زیادتر از برقچی به دروازه‌اش گل سر داده است. این تیم کوکتاش میباشد که 28 گل به دروازه خود تا همین لحظه سر داده است. دسته برقچی باشد 24 گل با در نظر داشت گل هایی که امروز استقلال به دروازه آنها وارد کرد از توی دروازه خود بیرون برآورده است تا کنون. اما این بزرگترین باخت برای دسته برقچی در همین موسم است
ман ғалабаи асама калонтарини як даста муқобили дастаи дигар. шонси навбатӣ пайдо мешавад ва дар лаҳзаи охир тавре мо шумо дидем футболбози дастаи Барқчӣ ин ҳолатро бартараф кард. Меҳрубон Ғаффорзода нагузошт ки голи нуҳум ҳам ба дарвозаи дастаи Барқчӣ ворид гардад. мебинед чӣ гуна Денис Беганович бо як партофт тӯбро ба ҳамлагари худ мерасонад. сипас ба Меҳрон Аминов пас сурат гирифт. зарбаи задаи Меҳрон бошад. аз сӯи Меҳрубон Ғаффорзода бартараф шуд. ҳар давр дар бозиҳои лигаи олии футболи кишвар як қатор бозиҳои ҷолибу диданӣ ҳастанд. аз ҷумла дар давре ки дар пеш мо шуморо интизор аст рӯзҳои 21, 22 ва 23 бозиҳо бояд сурат гиранд. Куктош дар хонаи худ Хуҷандро бояд қабул кунад. дастаи Артиш бо Барқчии Ҳисор бозӣ мекунад. Вахш ҳосилоти Фархорро қабул хоҳад кард. ин бозӣ метавонад бисёр диданӣ ва ҷолиб сурат гирад. дастаи Паншер бо Эсхата бозӣ мекунад. Истаравшан дар хонаи худ бояд Регартадазро қабул кунад. ва Равшани Кулоб бо Истиқлоли Душанбе бозӣ мекунад ки бозии марказӣ маҳз ҳамин дидор аст. хуб тавре гуфтем Истаравшан майдони хонагиаш барои қабули бозиҳои боқимонда иҷозат нагирифт. мумкин Истаравшан ду бозии боқимондаи худро муқобили Регартадаз ва Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд доир намояд. хуб дигар ба фикрам маълум аст ки аз як тараф худи футболбозони дастаи Барқчӣ ҳам чандон хоҳиши зиёди фишор овардан тӯбро гирифтан ва созмон додани вазъиятҳои хатарнокро надоранд, чун дигар мазмуну муҳтавои ин бозӣ тақрибан боқӣ намондааст, чун мо шумо мебинем ки бартари калони як даста муқобили тими дигар дида мешавад ва аз сӯи дигар Истиқлол ҳам дигар он қадар зиёд талош намекунад барои рахна кардани дарвозаи ҳариф. аз як тараф зиёд шудани шумораи дастаҳои иштироккунандаи лигаи олии футболи кишвар бубинед агар имкон диҳад ки шумораи бозиҳо зиёдтар шавад дар рафти мавсим ва бозиҳо дар маҷмӯъ дар ду марҳила ҷамъбаст шаванд. аммо аз сӯи дигар сатҳи касбияти дастаҳо, сатҳи омодагии онҳо, инфрасохтори онҳо, аз нигоҳи молиявӣ таъминоти онҳо саволҳои зиёдеро ба вуҷуд меорад ки оё воқеан ҳам ин дастаҳо барои бозӣ кардан дар чунин сатҳи баланд дар лигаи олии футболи кишвар тайёр ҳастанд ё на. вазъияти хатарноки навбатӣ ва фурсати бисёр ҳам хубе буд барои Меҳрон Мадаминов ва инак имконияти дуюмро ҳам аз даст медиҳад. Меҳрон узви дастаи мунтахаби олимпии кишвар аст. Меҳрон Мадаминов ва дар ҷоми Осиё дар Қатар бани ҷавонони то 23 сола ва задани як гол муваффақ ҳам шуда буд.
акнун тӯли дақиқаҳои охир тавре мо шумо мебинем аҳён ҳуҷумҳо сурат мегирад, он ҳам аз сӯи дастаи Истиқлол ва дар вуҷуди футболбозони дастаи Барқчӣ аслан ягон ангезае ҳам дида намешавад ҳамин лаҳзаҳо. Билол Бобоевро аз по афтонид Денис Беганович як бор дигар биёед бубинем. Меҳрон Адаминов ва Денис Беганович дар якҷоягӣ хостанд аз ӯ тӯбро бигиранд ва бо қоидаваи рункунӣ ин кор сурат гирифт. эҳсон бисёр зебо тӯбро нигоҳ дошт. Ахтам Назаров ҳангоми пас додан инҷо акнун ба хато роҳ медиҳад. Масрур Ғафуров дар бозии охирини дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар муқобили Беларус дар бозии рафиқона Масрур Ғафуров ба задани 2 гол муваффақ шуд. Ҳарду ҳам аз пеналти буд. Умуман қисми зиёде аз бозигарони дастаи Барқчӣ ҳам ба ҷои омади талимини тамринӣ фаро гирифта шуданд дар рӯзҳои фифа дар ибтидои моҳи июн ва ҳам дар ду бозии байналмилалии рафиқона бо ҳамсолони худ аз кишвари Беларус бозӣ карданд. Ҳарду бозии мусовӣ хотим ёфт. Бозии якум 1-1 7 июн дар Талко арена ва бозии дуюм ҳам дар Талко аренаи шаҳри Турсунзода 2-2 ҷамъбаст шуд. довар бо сабаби он ки футболбози дастаи Истиқлол ба замини ҳафтиду аз ҷои худ барнахест, ҳоло рафти бозиро маҷбур аст манъ кунад ва аз табибон ҳам хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд. ҳарчанд дар нимаи якум ҳам Барқчӣ 4 гол ба дарвозаи худ сар дод, аммо бозиаш нисбатан беҳтар буд назар ба оне ки мо шумо дар қисми дуюм дидест. Дар қисми дуюм умуман вазъияти хатарноке боиш шуд ки ин даста ба вуҷуд наомад. муқобили Саша Лукич тавре мо шумо дидем. мумкин каме берун аз қоида амал кард футболбози дастаи Барқчӣ, аммо он ҷо довар Наврӯз Воҳидов ягон қоида вайронкуниро надид. солҳои охир дастаи Истиқлол дар мусобиқаи дохилӣ аслан барои худ ҳарифи арзанда ҳам надорад, гӯем хато нахоҳад буд, чун тафовути имтиёзиро агар мо мушоҳида кунем бо дастаи ҷӯи дуюм, пас фарқи бениҳоят калон дида мешавад байни Истиқлол ва дастаҳои дигар. аз эҳтимол дур нест ки мавсими кунунӣ ҳам ҳамин гуна тафовути бузурги имтиёзӣ дар лигаи олии футболи кишвар байни Истиқлол ва ҳарифони наздиктарини ин тим ба вуҷуд оянд. барои мисол дар мавсими 2022 13 имтиёз тафовут буд байни Истиқлол ва Равшани Кӯлоб ва дар мавсими 2023
тафовут бошад, боз ҳам афзуд ва дар маҷмӯъ 17 имтиёзро ташкил дод. шумо тасаввур кунед ки фарқ байни дастаҳои ҷойҳои якум ва дуюм чӣ гуна бузург аст. ин албатта каме боиси нигаронӣ ҳам ҳаст ки дар лигаи олии футболи мо дастаҳо то ба охир бо истиқлол рақобатпазир нестанд. яъне дар ибтидои мавсим шояд ҳамин гуна ба назар расад ки кӯшиш мекунанд рақобат нишон диҳанд, вале то ба поёни мавсим чунин шиддатноки рақобат, чунин гӯем мунтазам имтиёз ба даст овардани истиқлол сатҳи бисёр хубе ки ин тим дорад, дигар дастаҳо ҳамин сатҳро нигоҳ намедоранд. яъне бисёр дастаҳои дигари мо ноустувор ҳастанд. буданд мавсимҳое ки хуҷанд кӯшиш мекард рақиби асосии истиқлол бошад, комёб нашуд. хуб дар бораи равшанболотар гуфтем, солҳои қаблӣ дастаҳои артиш ва регартадас ҳам ҳамин гуна талошҳо доштанд. бештар аз ин як муддат кӯк дошт, ҳатто зинаи сеюм гирифта буд дар лигаи олии соли 2018 буд. аммо ҳеҷ кадоме аз ин дастаҳо гӯем то ба поёни мавсим як рақобати пуршиддатро бо дастаи истиқлол пешниҳод накарданд. вазъияти хатарноки навбатӣ ва инак ҳисоб дӯстони гиромӣ 9-1 шуда истодааст. бениҳоят ҳамдигарфаҳмии хуби Саша Лукич ва Манучер Ҷалилов. инак покериу ба қайд гирифта мешавад. яъне чорумин гол дар рафти бозии имрӯза ба номи Манучер Ҷалилов ба ин тартиб навишта мешавад. дӯстони арҷманд, Славко Лукич ки дар нимаи дуюм вориди майдон шуд, дифоъгари канорӣ бисёр партофтои самарабахш дорад ба ҳамлагари марказии дастааш. ба ин ҷо тавре мо шумо мебинем ирсоли тӯб аз канори рост. бандаке шубҳаҳо дар мавриди афсайд ҳам ҳаст. як бори дигар барои мо ҳамин ҳолатро нишон диҳанд беҳтар бубинем. аммо дигар ин чиз ба фикрам он қадар муҳим нест ва ҳисоб 9-1 шуд дӯстони арҷманд. хуб, дар ҳамин лаҳза тағйирот ҳам сурат гирифт. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Муҳаммадҷон Орипов ба майдон баромад, рақами 2. вале ӯ киро иваз кард ҳоло барои мо маълум нест. хуб, Шаҳбон Наимов аз майдон гирифта шудааст. Ориён Меҳри Нуриддин ба майдон баромад, рақами 11. ҳамчунин Муҳаммадҷон Орипов гуфтем рақами 2 ба майдон баромад, аммо дар бораи киро иваз кардани ӯ ҳоло барои мо маълумот пешниҳод накарданд. хуб, ҳатто ман тафтиш карда баромадам дар мавсимҳои 2019-20 вақте дастаи Хуҷанд ҷои дуюмро гирифта буд, он ҷо низ тафовут байни Хуҷанд ва Истиқлол бениҳоят бузург буд. дар мавсими 2019 15 имтиёз, дар мавсими 2020 бошад тафовут байни дастаҳо 10 имтиёзро ташкил дод. хуб, дӯстони гиромӣ, дар бораи бозиҳои ояндаи ҳар даста ман гуфта гузаштам. як бор дигар такроран ёдовар мешавам ки дастаи Барқчӣ рӯзи 21 июн меҳмони дастаи Артиш мешавад ва Истиқлол бошад меҳмони дастаи Равшан рӯзи 23 июн бозии худро доир мекунанд. баъд аз он 30 июн Истиқлол меҳмони дастаи Истаравшан хоҳад шуд ва Барқчӣ меҳмони дастаи Равшани Кӯлоб мешавад рӯзи 29 июн. бозиҳои баъдии ин ду даста ҳамин рақобатҳое ҳастанд ки болотар гуфта гузаштам ва баъдан бо ҳамин мавсими дахтараш нимаи аввали мавсим барои дастаҳои мо хотима меёбад. дар охири моҳи июл бо бозиҳои даври ҳашакниҳои рақобатҳо идома меёбанд ва дар моҳи август бозиҳои даври 16-уми лигаи олӣ низ дар назар ҳаст.
ба ин гуна бозиҳо одатан дӯстони гиромӣ дигар дақиқаҳо ҳам илова карда намешавад ва ин дуруст ҳам ҳаст. мантиқан бигирем чӣ ҳоҷат боз азобу машаққати зиёд додани як дастае ки худ бе ин ҳам дучури мушкилиҳои калон аст. истиқлол ғалабаи калонтарини худро дар ин мавсим ба қайд гирифта истодааст ва бе ягон шаку тардид метавон гуфт онҳо воқеан ҳам аз ҳариф ба маротиб беҳтару болотар буданд ва тавонистанд ин пирӯзиро ба қайд гиранд. Бо ҳамин бозӣ ба таъхир уфтодаи даври ҳаштуми лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Барқчии Ҳисор хотима ёфт. ҳисоб тавре мо шумо дидем 9-1 ба фоидаи Истиқлол. бинандагони азизу арҷманд, дар ҳамин лаҳзаҳо мо низ ба гузориши мустақими худ аз вартишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе нуқта мегузорем. дар назди микрофон Шораи Парвизи Маҳмадамин буд. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр. Формула-55 объявляет о запуске прогноза на Евро-2024. Теперь вы можете бесплатно сделать прогноз